Дар замоне, дар маконе марде зиндагӣ мекард. Хеле марди бомаърифат, бо адлу инсоф ва бохираде буд. Ӯ пайи меҳнати ҳалол, бо заҳмату талошҳояш барои зиёрати хонаи Худо маблағ ҷамъ мекард. Ниҳоят, маблағи кофиро низ захира намуд. Қасд дошт, то ба хонаи Худо биравад. Ҳангоме ки бояд ӯ субҳи дигар барои зиёрати хонаи Худо сафар мекард, ҳамсараш ба ӯ тӯшаи роҳ омода мекард. Вақте мард аз хона ба дар шуд, садои гиряеро шунид ва оҳиста оҳиста ба самти он садо ҳаракат кард. Ниҳоят расид ба хонаи ҳамсояаш, ки аз он ҷо кӯдакони хурдсоли ҳамсоя гиря мекарданду модар бо навозишу гиряҳои зиёд онҳоро ором менамуд. Мард дари ин манзилро кӯфт. Ҳамсоязани танҳо дарро ба рӯяш боз кард. Мард баъд аз аҳволпурсӣ аз ӯ суол кард ва гуфт: «Чаро ин қадар садои ғавғову гиряву нола аз хонаи ту меояд? Аҳволатон хуб аст?» Зан гуфт: «Бале, бародар, аҳволамон хуб аст, аммо мутаассифона кӯдаконам гурусна ҳастанд. Чизе ҳам барои хӯрдан нест. Онҳо гирия доранд, ки ба мо таом омода кун, вале афсӯс, ҳеҷ маҳсулоте надорам, ки аз он барои кӯдаконам хӯроке омода созам. Ҳарчанд кӯшиш дорам, ки оромашон кунам, аммо ҳеҷ ба гапи ман гӯш намедиҳанд. Охир хурдсол ҳастанд. Чӣ кор кунам?» Мард лаҳзае ба фикр фурӯ рафт ва гуфт: «Осуда бош, ман ҳоло барои кӯдаконат чизе меорам». Ӯ зуд шитофт ба сӯи хона. Нону фатир ва он ҳама чизҳои хӯрданиеро, ки ҳамсар барои шавҳар ҳамчун тӯшаи роҳ дар роҳи сафари хонаи Худо омода карда буд, онҳоро аз хона гирифт, ҳамроҳи он ҳама маблағҳое, ки аз он бояд барои рафтан ба хонаи Худо истифода мекард, ва рафт ба хонаи ҳамсоя. Ҳамаи он маблағҳо ва тӯшаи роҳашро ба он зани танҳо дод ва гуфт: «Инро бигир, муддате барои зиндагӣ карданатон, фикр мекунам, кифоят мекунад. Ҳар гоҳ ки ба чизе эҳтиёҷ пайдо кардӣ, ба наздам ой. Дигар кӯдаконатро гуруснаву ташна дар хона нигаҳ надор ва дар ҳаққи ман дуои хайре кун». Азбаски зан огаҳ буд, ки ин мард бояд барои зиёрати хонаи Худо мерафт, мехост ҳадияҳои ӯро бозгардонад, аммо мард қабул накард. Зан дар ҳаққи ин марди хирадманд дуои хайре намуду мард бошад, аз хонаи ӯ ба хонаи худ омад. Ногаҳон ба гӯшаш аз ҷониби Худованд нидое расид, ки гуфт: «Эй марди бузург, имрӯз ту як амалеро анҷом додӣ, ки на ҳар кас тавони анҷом додани онро дорад. Пас бидон, он ҳама хайру савобе, ки ту баҳри ризогии Худо кардӣ ва барои кӯмак ба як зани фақиру танҳо аз рафтан ба хонаи Худо даст кашидиву ҳамаи маблағҳо ва тӯшаи роҳатро ба ин зани нодор ҳадя намудӣ, Худованд ин амали туро бо беҳтарин тӯҳфа подош дод. Яъне ту минбаъд ҳукми фарзи ислом, зиёрати хонаи Худоро ба ҷо овардаӣ ва дар назди Худованду бандагонаш ба ҳайси як ҳоҷӣ пазируфта шудаӣ». Мард ин суханро шунид ва хеле хушҳол шуд. Ҳамсараш аз ӯ пурсон шуд, ки ту он ҳама тӯшаи роҳ ва маблағҳои ҷамъовардаатро куҷо кардӣ? Мард гуфт: «Ба ҳамсоязани танҳо хайр кардам». Ҳамсари мард ҳам, ки худотарс буд, аз ин амали шавҳар истиқбол намуд ва дар ҳаққаш дуои хайр кард. Рӯзи дигар фаро расид. Ҳама барои гусели ин мард ба хонаи Худо ба назди манзилаш омаданд. Мард ба пешвозашон баромад ва мехост аз амали анҷомдодааш онҳоро огаҳ созад. Дар ин замон аз ҷониби Худованд боз ҳам нидое расид, ки ин навбат ин нидоро ҳама мардуми деҳа шуниданд, ки мегуфт: «Эй бандагони ман, бидонед, ки аз ҳамин рӯз эътиборан ин мард фарзи ман, яъне зиёрати хонаи Худоро ба ҷо овардааст. Пас Пас ӯро ба ҳайси як ҳоҷӣ ва як марди оқил бишноседу эҳтиромаш кунед. Ҳама ҳайратзада буданд. Аз мард пурсон шуданд, ки ту чӣ гуна дар як шаб барои зиёрати хонаи Худо рафтӣ? Мард, ки донишу фарҳанги мукаммал дошт, ба суоли онҳо чунин ҷавоб дод: ба ҷо овардани фарзи хонаи Худо танҳо рафтан ба хонаи Худо нест, балки анҷоми амали неку хайру савоб ҳам метавонад норафта бандагонро ба мартабаи болотаре аз он бирасонад, ки алҳол ҷузъе аз ин ҳақиқатро шумо низ бо чашми сару бо гӯшҳоятон дидеду шунидед.